ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, нафаре ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 7 октябри соли 2025 сол 10-12 хона ҳастае ки пешкашон мекунем. Дута замини фурӯшӣ ҳам ҳастае. Просто навор зуршид бениҳоят хонаҳоро бисёр қабул кардем. Хонаҳои арзон, заминои арзон, сотиҳои бисёр. Фақат навора сабр кард то охир тамошо кунем. Баъдан дӯстон барои қабули реклама шояд дар шумо низ хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки боша дар WhatsApp рӯй кунед, дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, дар Telegram, хулоса дар якчанд сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта кортона ҳал кунем. ҳаррӯза навораро ба хотири харид кардани хонаҳо мардум тамошо мекунад. хонаҳотонро дар WhatsApp рӯй кунед. Силкаи Telegram канал дар таги комментария бачаҳо. нафарое ки аз YouTube навораҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунед, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол боиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигиай, 2 этажаҳай назди ҳавлигиай ки масоҳати 6 сотих замин дора, 2 этажа, 5 дар хона. дохили хонаҳо 165 метри квадратӣ. тамошо кунед, оиди хона гап мезанем. дар Русия, город Орехово, Зуевомега, Деревная, Ламая, Дубна. хоб 2 этажа, 6 сотих замин, 5 дар хона, 165 метри квадратӣ. 5 комната, кухни, гостевой, об свет дора. газа сумша споридагӣ мега мумкин ки то охири ҳамин моҳа иншоаллоҳ ки сайдинид кунанд. сохтмон 2024 сол бо пеноблок шудагӣ сохта шудагӣ. хона мега 8 ба 12. мактаб, садик, поликлиника, аптека ҳамаш ҳастай. документҳои хона ҳамаш ҳастай. савдо мешава 10 миллион рубл. 10 миллион рубл ҳамроҳи соҳибхона дар WhatsApp-шон аз нӯи мо занг занем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. замини фурӯшӣ равон кардан дӯстони азиз ки хоб масоҳати 6 сотих заминай. бениҳоят талаботи замин бисёр ки ҳастай. хоҳиш кардан мондем бачаҳо, тамошо кунед. замин дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Лағмонда қарор дорад. поёни шатал 6 сотих. об свет дора. ҳуҷҷатҳо созай. нашоти нархш 70 000 сум мегем, боз арзон мекунем. ҳамун нафарои серьёзни, ҳамун нафарои заминхар ҳамроҳи соҳибмулк занг зада аз нӯми канали мо Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат карда метонед. лайкотон намонед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед. аз куҷо, чанд сотих замин, хона, квартира чизе дар корай, дар таги комментария видео фикротонро нависен. мо иншоаллоҳ ба назар мегирем аз рӯи комментҳое ки мекунен. худо хоҳад мо хонаҳоро, заминҳоро навортон мекунем бачаҳо азиз. ина ҳамин замин дарҳол бояд мега фавран савдо шава. сум дар кораи соҳибмулкда мефурӯшаш. далчи ҳамроҳи соҳибмулк масъия кунед через WhatsApp бачаҳо азиз.
دوستان مگذاریم با سیومین زمینی فروشی روان کردگی. باز زمین روان کردن که در ناحیه دنغره طرفی سرگزان پشتی زپرفکای دویم میگه. مساحت 8 سوتیخ زمین حجت داره، آب سوید داره، نرخی زور نکی. امین نرخ شکن ترک دیرتر بگون شما در موتیواسیا بچه ها نگاه کنید. زمینی فروشی در ناحیه دنغره طرفی سرگزان پشتی زپرفکای دویم 8 سوتیخ زمین حجت داره، آب سوید داره، نشاط نرخ معامله سوزم داره. لایکا را مونین پادپیسات سکنین، فکرات را کامنتار یکنین. بعدا دوستان برای قبلی رکلام میتونین در واتساپ مراجعه بکنین. با خاطر همین نرخ 35,000 سوم یک تا لایک شوه. همه کسا بچه‌ها ادوش دستگیری میکنیم. چی خانه چی مال و محصول فروشی باشه در واتساپ روی کنین. نشاط زمین 35,000ش میگه بچه‌ها. کدومتون اسپید میکنین بگیرینش. 8 سوتی خای آب سوید داره 35,000 سوم. از دومی کانال ما زنگ زدین خدا خواهد با ارزانتون میکنه. تلگرام کانال ما سیلکش در تگ کامنتار یا بچه‌ها. چیزی که در یوتیوب میگذاریم در امو تلگرام هم میگذاریم. آدمایی که هست کو در روسیه بیرون وطن از تماشا کردن یوتیوب کم تر مشکلی میکشن، با اون خاطر از تلگرام در اومده استفاده بکنیم بچه عزیز. میگذاریم با چهارمین خانه فروشی. خانه فروشی نزد حولگی روان کردن که مساحت 7 سوتیخ دارای 4 در خانه دوستان عزیز. رقمای صاحب خانه را میگذارم، اوید خانه من نقل میکنم، خوش رو گوش کنین. خانه نزد حولگی در شهر حصار در ارتبوز های بچه عزیز. گنجرز 7 سوتیخه های 4 خانه های. همین شخصیت میگه که من در به نهایت ضرور ماگم با هم خاطر سوم در کار سودا میکنم. خیلی نرخ دوستان عزیز با خیلی شرایطا کمه. 320,000ش میگه با معامله دارم. بنیت در درون خانه نشد مسئله داکیومنتو هستای، آب داره، سوید خیلی در لباجا لیمیت هستای. تاکسی از پالیتکنیکوم داریم، از شراره هم داریم میگن. خلاصه معامله کنین 320 با سودای سوز داره. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی روان کردگی. انایی کوارتیره هم به نهایت نرخ زور غلطید بچه. کدومیتون اسپید میکنین اول زنگ زنین که همه کوارتیره را فروختن یعنی بعدا وصیت کنین. خب کوارتیره فروشی روان کردن که دومی 10 اتاژه خانه در 4م اتاژ در مرکز ناحیه رودکی روبروی بازار سفینه، دو خانگاه که مساحت 45 کوادرات تشکیل می‌دهد. حالتی کاروبکا، شرایط‌های خوبی زمانوی، مکتب، مسجد، صدیق، بازار اینو کمبود ندارد دوستان. نوسترویکا کاروبکا اجازت ریمون هستای. در نزدیکی همه چیز داره، از جمله مکتب، صدیق، بازار، بانیزه، لوبای ترانسپورت هست. حجت شهرنامه فقط نلیچی دنگی نوژن سوم در کورای. خب نرخ بینین 295,000 سومانی، 45 کوادرات حالت کاروبکا 295,000. مرحمت در 4م اتاژ. خیلی واریانتو کمه. برین بینین تیریزه پریما هوای وزخی توزه برین. خب حالت کاروبکا دو خانه 45 کوادرات. از دومی کانال ما گپ زنین 295,000 صاحب زنگ زنین با ارزان انشاءالله میشوه. معلومات برای طریق واتساپ دوستان عزیز. میگذاریم با ششمین کوارتیره فروشی. دوستان عزیز کوارتیره فروشی است که یک خانگاه کوارتیره 45 کوادرات متر. یک خانگاه 45 کوادرات در 4م اتاژ.
104 микрорайон. тамошо кунед нарха зурибад 45 квадрата шумо дар 485000 мехарен ки ремонтш зурибадай наздики Зубной Душанбе, шаҳри Душанбе, территорияи Зубной. хоб мактаб Садик ҳастай бо ашёҳояш савдо карда мешавад. 4 этаж, дом 5 этажа. ин ҳами ремонти дараҷаи олӣ бо тамоми чизу чорааш 45 квадрат 485000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхона мегзорам. боз маълумоти иловагиш ҳамроҳи соҳибхона занг зада мегирен. лайкотон намонен, дар канал подписа сакнед, фикротон тай комментара ҳатман ва ҳатман нависон намонем. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Лучоб дӯстон азиз. Лучоб территорияи Ҷазира. фикадена парки нав болотарак. хоб духонага квартира дар 5 этаж ки масоҳати 66 квадрата ташкил метиҳад. дар ҳолати коробка дар Сино, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, дар Лучоб, болои Ҷазира. рақамҳои соҳибхона WhatsApp мегзорам. боз маълумоти иловагиша бигирен. 66 квадрат. хоб наздики поликлиника, техпаспорт дора, лифт ҳастай, свет, об ҳастай, постоянӣ ҳастай, отоплениё ҳастай. хулоса инами хеле гапо. мега ки 460000 сомон мегем, боз арзонаш мекунем. 460000 66 квадрат дар 5 этаж дар Лучоб, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. инамиҷа инатаги дом дӯстон занг за пирсон шахртон. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира бача азиз. Испечаки 2, шаҳри Душанбе. шаҳри Душанбе, Испечак 2, 44 квадрат, 5 этаж, якхонага. хоб дом 5 этажа дар 5 этаж қарор дорад, 44 квадратни метр. хоб балкони калон дорад, свет, об, постоянӣ ҳастай, отопление ҳастай. хоб маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона ахираш 8907 занг за пирсон бошен. лайкора монен дӯстон, фикротона комментария кунен. нарха мега 500,000 мегем, боз арзонаш мекунем. 500,000 дар Испечаки 2, шаҳри Душанбе, якхонагаи ремондори 44 квадратни метр. ина марҳамат беҳтарин вариант барои харид кардан ва зиндагии шоҳона дӯстон азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира ки дар 4 этаж масоҳати 30 метри квадратира ташкил метиҳад. территория якум советский, талаботш гарани бисёрай. мо ҳам аз рӯи талабот навор мекунем. мебинем комментора мехонем, аз куҷо зиёдтар хоҳиш кардан аму тарафҳо мемонем. вақте коммент кардем бачаҳо, хонадоро ҳам мода муроҷиат мекунанд. баъд мебинанд дар тай комментара талабот астай, баъд роҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи якум советский, паҳлӯи доми М Товерс мега, якхонага 4 ошёна, ҳаҷми умумӣ масоҳат тақрибан 30 квадратни метр ташкил метиҳад. таъмир миёна тоза ҳак. хоб криша намечка, ҷои соз, ҷои ором тишинаҳай. нархша 385000. рақамҳои соҳибхона мегзорам. боз маълумоти пураша бигирем. 385000 сомонӣ. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ. як 4 комната хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷра, 20 сотиқ замин дорад. ҷамоати деҳоти Чагам, деҳаи Тугмагӣ, шаҳри Кӯлоб. ҷамоати деҳоти Чагам, деҳаи Тугмагӣ будааст. масоҳати 20 сотиқ замин, 4 ҳуҷра, ремонтош зури баъд ремонт кардагӣ 250000 сум савдо мешавад. агар аз нӯми канали мо ки занг бизанен, худохоҳад муомилаи состон мекунад. рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона дар рӯи экран то мебурад. аз нӯми канали мо метонен ба дили пир муроҷиат бикунед. бачакое ки аз Кӯлоб хонахар ҳастен, хонаи назди ҳавлигӣ мехостен, бо нархи дастрас ина бигирем. беҳтарин вариант барои харид кардан бачаст.
мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. Дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷрага 5 сотиқ замин дар Кулободи ноҳияи Ёвони Бостонӣ бача азиз қарор дорад. Савдо мешавад. 4 кумнатага 2 та калидор дорад. Дӯстони азиз, хуб дар Кулободи ноҳияи Ёвон хайчи хел мебинен гирду атроф маҳкам кардагӣ хона ҳамин ҳолат хони хушроак фасон ремонт кардагӣ гирдуш маҳкам дароза часпондагӣ срочно сум дар кор 260 та мефурӯшаш. Одамое ки ами тарафҳои Ёвон хонаи арзон мекуфтен, ина варианти зур дӯстон, яъне бе таъриф, ҷош ҷои соз, ҷои обод, хонаам тайёр барои зиндагӣ кардан. 260 да агар зуртон бираса, агар ина марамат ҳамроҳи соҳибхона занг за маслиҳат карда бигирем. Ман фақат наворо мекунам, шумо роҳӣ мекунед, ман наворо мекунам, монтаж карда пешкаши харидорӣ мекунам, наворора хонахаро тамошо мекунам. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 3 сотиқ замин ки дорои 5 ҳуҷра дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, деҳаи Орзу назди Пикет, Бохтар, Қурғани Пешина, нарх 420 000 сум. боз савдои соз мешавад. 5 комнатага ремонтоша чӣ хел мебинен, фасон кардагӣ, масоҳати 3 сотиқ замин, 3 сотиқ дар ҷои обод, яъне масоҳати бениҳоят калон дӯстон. ҳозир ами 1.5 даҷи 0.85 сотиқшам реклама кардем, бовар мекунед 1 сотиқам нестай. фасон кард проект зур хатикага тагиш подвал фурӯхтесан 400-500 000 сомонӣ ка квартира ка. Яки сотиқа бинен 3 сотиқ 5 хона 420 000 нархи беҳад, нархи соз. дар чихтон зангзам масакнен. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 5 сотиқ дорои 4 ҳуҷра назди мактаби нӯҳ, ноҳияи Вахш, срочно бо тамоми шароитҳо фурӯхта мешавад. масоҳати хона 5 сотиқ, ҳавлӣ дар роҳи лави роҳи калон, мактаб 100 метр поён. харидори аниқ занг занад, беҳуда занг назанен. 420 000 мегем, ҳавлӣ стяжка, чӯлоби ангур, ремонтои хона хушроак кардагӣ, савдо мешавад 420 000 сомонӣ. дӯстон, навор том шид. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира чизе бошад, дар WhatsApp рой кунен, дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram рекламака фурӯшта мегзорем. Telegram канали мо силкаш дар таги комментария. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегзорем, дар Telegram мегзорем. гузарен дӯстон, наворои моро тамошо кардан гирен. Як та лайк конен, дар канал подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд.